Ҳифзи саломатии ҳар як шахс ба худи ӯ вобаста аст. Яке аз падидаҳои ногуворе, ки ҳам ба саломатии инсонҳо ва ҳам ба муҳити зист таъсири ногувор расонида истодааст, ин истеъмоли тамоку мебошад. Барномаи Сайёраи сабз аст бо пайгирии мавзӯи таъсири ногувори тамоку ба саломатии инсон ва муҳити зист пешниҳоди шумо. Ҳаёт барои ҳар як инсон афзалият дорад. Инсон дар ин сайёраи бузургу саросар пур аз шӯру мағал як маротиба ба дунё меояд. Инсоният баробари бузург шудан бояд дарк намояд, ки саломатӣ барои ӯ беҳтарин неъмат аст, ки муҷиби устуворӣ ё нобуд сохтани ин неъмати бебаҳо ба худи ӯ вобаста аст. Табиату муҳити зисти ободу озод, ҳавои софе, ки боиси солимии инсон аст, дар лаҳзаҳои зиёд мушоҳида мегардад, ки худи мо ба ин муҳит бо рафтори ноҷо халал ворид мекунем. Падидаи ногуворе, ки таи солҳои зиёдест, ки ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст ва барои нобуду аз байн бурданаш корҳои зиёди тарғиботиву амалӣ ба анҷом расонида истодааст, ин таъсири ногувори истифодаи тамоку ба солимии организми инсон, хатар ба ҳавои тозаву табиат мебошад. Ҳарчанд ки ин қадар Худованд ба инсоният ин қадар илму ин қадар тафаккуру ин қадар ҷаҳонбинӣ зиёдро ато кардааст, мутаассифона, дар бисёре аз мавридҳо инсоният ба муқобили дарё меравад, яъне ки дидаву дониста ба организми худ, ба зиндагии худ, ба шахсияти худ зиён мерасонад. Ин пеш аз ҳама вобаста ба диди он ва аз нигоҳи дигар вобаста ба муҳити гирду атрофе, ки онро фаро гирифта шудааст. Масалан, ҳастанд нафароне, ки дар ҷомеа аз сигор истифода мебаранд як сол ё 2 сол ва пас аз он хулоса мекунанд ва аз ин кор, аз ин амал даст мекашанд. Моддаи 44-и Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст, ки ёдгориҳои таъриху фарҳангӣ, ҳифзи муҳити зист ин яъне ки вазифаи ҳар як шаҳрванд аст, ки бояд масъулияти шаҳрвандии худашро эҳсос кунаду яъне ки нисбати муҳити зист таъсири манфӣ нарасонад. Мо ҳамчун тамоку на танҳо сигаретро дар назар дошта метавонем, ҳамчун тамоку метавонад истифодаи, масалан гирем, кальян ё чилим ё нос, ҳама инҳо ба категорияи тамоку дохил мешаванд. Ва албатта, бинед, ки барои он ки барои таъсир сигор ба одам камтар шавад, аввал худи сигорро аз процессҳои ферментатсия мегузаронанд, ки дар натиҷа даҳҳо маротиба, садҳо маротиба таъсири сигор камтар мегардад. Бо вуҷуди ин, баъди тайёр шуданаш сигор хоҳ нохоҳ таъсири худро ба организм мегузорад. Имрӯзҳо мо мушоҳида мекунем, ки теъдоди зиёди наврасону ҷавонон майл ба тамокукашӣ доранд. Албатта, тамокукашӣ дар фарҳанги мардуми мо чизи нав нест. Имрӯз он номи тамокукаширо гирифтааст. Пештар ҳам чунин амале вуҷуд дошт, ки мардуми мо аз чилим истифода мебурданд. Таҳлили адабиётҳои адабӣ, таърихӣ, фарҳангӣ нишон медиҳанд, ки пештар ҳам анъанаи истифода бурдан аз чилим, ҳаловат бурдан аз бӯи хушу гулу баргҳои дарахтони ҳаловатбахш анъана буд. Лекин ин амал бисёртар дар хонаводаи ашрофзодаҳо ҷорӣ буд, ки ба он бештар насли калонсол, шахсоне, ки ба камолоти муайяни синну солӣ расиданд, ба ин амал даст мезаданд. Соли 1988 Ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ санаи 31 майро Рӯзи умумиҷаҳонии бидуни тамоку эълон доштааст. Ҳар сол ин ташкилот дар якҷоягӣ бо шарикони худ дар тамоми дунё ин рӯзро ҷашн гирифта, ба мардум дар бораи зарари он ба саломатии инсон, роҳҳои наҷот ёфтан аз тамокукашӣ, ёрӣ расондан ба наслҳои оянда тавассути корҳои фаҳмондадиҳӣ, ҳифзи муҳити зист, иҷтимоиёту иқтисоди оила ва паст кардани сатҳи истеҳсолашро дар кишварҳои олам бори дигар ёдрас мекунанд. Ҷомеаи ҷаҳонӣ назди худ мақсад гузошта буд, ки то расидан ба асри 21 масъалаи тамокукашӣ ба пуррагӣ решакан мегардад. Мутаассифона, аз садаи нав солҳо сипарӣ гашту ҳанӯз ин мушкилот боқист. Имрӯзҳо боиси таассуф аст, ки мо бо тамокукашӣ Ва чилимро истифода бурдан дар байни ҷавонон, махсусан наврасону навҷавонон бисёртар мушоҳида мекунем. Суоле ба вуҷуд меояд, ки сабаби ин дар чӣ бошад? Албатта, ҳар як одам роҷеъ ба ин масъала андешаи шахсии худро дорад. Худи мардуме, ки аз ин чӣ мегӯяд, аз ин неъмати замонавӣ истифода мебаранд, андешаи гуногун доранд. Якум андеша доранд, ки гӯё тамокукашӣ, истифода бурдан аз чилим ин ҳукми замона бошад, ки ин ақида куллан нодуруст аст, барои он ки бояд ки ҳар як фард пеш аз ҳама вақти зиёди худро на ба чилим кашидан, на ба сигор кашидан бахшида тавонад. Ман гоҳҳо гувоҳи он мешавам, ки дар назди дари ин чилимхонаҳо, ки расман худашонро ҳамчун макони хушҳолию истироҳату фароғат эълом мекунанд, ҳатто наврасони 13-14 соларо мебинам. Ва ба андешаи ман, ин наврасон ба он ҷо на барои аз худ дур сохтани андешаҳои нодуруст, мушкилотҳои зиндагӣ, вазъи психологӣ меоянд, балки ё аз бекор мондан, ё аз беназорат мондан аз тарафи падару модар ва омӯзгорони мактабҳои миёнаи таҳсилоти умумӣ ва ё ба чунин одати бад гирифтор шудани онҳо мебошад. Барои коҳиш додани ин кор, барои кам кардани чунин сигоркашӣ, албатта, на як рӯзу, на 2 рӯз, на як сол, балки вақти муайяне дар кор аст, ки дар ин самт таблиғотҳои мушаххас, таблиғотҳои фарогир тавассути тамоми сохторҳо, аз ячейкаи оила сар карда то дигар сохторҳои марбута, анҷом дода шавад. Ҳам паҳлӯи зарарнокии он, ҳам паҳлӯи иқтисодии он, ҳам паҳлӯи зараррасонии он ба муҳити зист, ва бошад, ки дар ин самт иттилооти зиёде пахш гардад ва фарзандон, наврасону ҷавонон дар оянда аз ин корҳо даст кашанд. Истифодаи тамоку ҳамасола сабабгори марги қариб 6 миллион одамон мегардад, ки аз ин шумора беш аз 5 миллион ҳолат дар байни истеъмолкунандагони кунунӣ ва собиқ истеъмолкунандагони тамоку, ҳамчунин беш аз 600 ҳазор шахсони гирифтори таъсири дуди тамоку ба қайд гирифта шудааст. Зарари тамоку бар саломатии инсон дар он зоҳир мешавад, ки ҳангоми истеъмол намудани тамоку ё ки сигор метавонад, ки ба организми мо ҳангоми даргирён кардани як дона сигор қариб 4000 намуд маводҳои химиёӣ ва ғайрихимиёӣ ҳастанд, ки метавонад ба организми мо таъсир намоянд. Дар дохили ҳамон хокаи тамоку ягон элементе, ки ба организм фоида расонад, мавҷуд нест, ба ғайр аз ҳамон мана никотину дигар элементҳое ҳаст, ки зарарҳои хеле калон дорад ба организм. Ҳангоми дуди сигарро ба дарун вақте қабул мекунем, қариб 200 намуди онҳо метавонад ба организму бадани мо дохил шавад ва ба ҳар як узви организм метавонад, ки зарари худро расонад. Дар дохили як дона сигар метавонад, ки никотин, арсен, металлҳое, ки метгемоглобин ҳосилкунанда мебошанд, аз қабили CO2, CO метавонад, ки ба организм мо таъсир расонад. Ҳангоми истеъмол намудани сигор ба организм бештар никотин ва моддаи ғализе, ки смола мегӯянд, вай метавонад таъсир намояд. Дуди ғализ, ки вақте дохили организм шуд, дохили як шуш, як органе, ки бисёр солим бояд, бисёр тоза бошад, як узве, ки организм аз ҳаво бояд таъмин кунад. Бибинед, ки мо имрӯз ҷавонҳо ё ки занҳое, ки махсусан ҳомиладор ҳастанд, ҳама як дуди ғализа дохили шуш мекунанд, ки вай гӯё ҳавои тоза бояд барои организм дохил шавад. Хоб, дохил шуд, билохира чӣ? Ба воситаи хун паҳн мешавад ба тамоми организм, оварда мерасонад ба бемории музмини роҳҳои нафас, аз ҳад зиёд балғамронӣ. Хоб, дар вақте ки шуши инсон ки газак гирифт ё ки воспаление шуд, гӯё дар дохили шуш ҳар намуд инфексияҳо, ҳар намуд микробҳои сироятпазир дохил шуда метавонанд, ки ба дигар намуди беморӣ оварда расонанд. Ҳатто зиёд тамокукашӣ беморро метавонад оварда расонад ба бемории саратон, саратони шуш, оварда мерасонад ба бемории сил, ки аз ҳама даба беморӣ на вазнинтаре, ки ҳозир ҳаст, бемории сил, ки барои як зарарша бинед, ки тамоми мардумда метавонад, ки баъд микроба паҳн кунад. Сеюм зарари асосии тамоку торҳои ҳамун мушакҳои дила аз зиёд коста мекунад, билохира ба бемории ишемиявии дил, ба Ба инфаркти дил, ба дигар беморӣ оварда мерасонад. Шахсоне ки тамоку бисёртар мекашанд, яъне ин ба шахсоне ки, яъне ҳамчун нашъамандам гӯем, хато намекунем, барои ин ки тамоку худашам ба қатори наша дохил мешавад. Ва ҳар як шахсе ки тамоку мекашад, новобаста аз ин вобастагӣ ба худи тамокукашӣ доранд ва барои аз ин одат раҳо ёфтан, яъне саъю кӯшиши зиёдам дар кор аст, ки яъне раҳоӣ ёбанд. Ҳамин зарари ҳамин тамокура дида, имрӯз чунин шумо қайд кардем, яъне як рӯзи муайян барои рӯзи тамоку, яъне ки нестии тамоку муайян шудааст. Инам бин иқдоме ҳаст, ки бояд ки ҳамчун дар байни ҷомеа ҳамин чиз, яъне ки ба воситаи расонаҳои хабарӣ, ба воситаи манам рекламаҳову буклетҳо ва ҳамино, яъне ки бояд ки тарғиботу ташвиқотҳо зиёд бурда шавад оиди нест кардан ё ки решакан кардан, ё ки умуман оиди ақаллан кам кардани сафи ҳамон нафарое ки ба тамокукашӣ машғуланд ва инчунин нафарое ки зиёд истифода мебаранд, яъне ки бе ин дигар наметавонанд. Инам ҳамун иқдом гирифтанашон маъниш ҳамин аст, ки бояд ки мо зидди ҳамин чиз ҳама, чӣ маву шумо, бигзор дар оила, дар ҷои кор, нами дар ҷомеа, дар куҷое ки дидем ҳамун шахсе ки ҳамин одати бада дорад, бояд ки ҳамчун нафари, мисол, ҷавобгари ҳамин ҷомеа, бояд амро як сарзаниш кунем, ақаллан як зораву илтиҷо кунем, ки аз ҳамин кори ношоистааш, ҳамин кори бадаш, яъне ки дасткашӣ кунад. Дар саросари олам қариб 80 фоизи истеъмолкунандагони тамоку дар кишварҳои даромади иқтисодашон миёна ва паст умр ба сар мебаранд, ки бо сабаби тамокукашӣ гирифтори бемориҳои аз тамоку пайдошаванда ва ба марг расонанда мегарданд. Мувофиқи ҳамун тадқиқотҳо, мувофиқи статистикаҳо, яъне ки маълум гаштааст, ки анамин нафарое ки дар як рӯз аз ҳисоби садамаи нақлиётӣ, ина дар як рӯз агар чӣ қадар инсон аз рӯи садамаи нақлиётӣ дар тамоми ҷаҳон агар мефавтида бошанд, ҳамун қадар шахс имрӯз ҳатто зиёдтар аз ҳисоби ҳамун дуди тамоку, ана ба воситаи, яъне ки бемор шудани кадом як узвшон аз дунё гузашта истодаанд. Ҳангоми истифода бурдани сигор дар организми мо никотин метавонад, ки ҳамчун моддаи нейроадаптатсиякунанда ҳангоми истеъмол метавонад, ки ба майнаи сари мо ҳамчун стимулятор таъсир намояд. Ва мо ҳар боре ки сигор истеъмол мекунем ва дуд мекунем, метавонад, ки оҳиста оҳиста организм, системаи маркази асаб ба он чикор кунад, мутобиқат пайдо кунад. Ва аз ҳамин ҷиҳат ҳар боре ки сигоркаш сигорро нав мекашаду сар мекунад ба сигоркашӣ, оҳиста оҳиста маҷбур мешавад, ки миқдори истифодаи сигорро зиёд намояд. Барои чӣ? Барои ки оҳиста оҳиста организми мо ҳам ҷиҳати физикӣ, ҳам ҷиҳати рӯҳонӣ ба мутобиқат пайдо менамояд. Бисёр ҷавонон, яъне аз нофаҳмӣ, аз ҷавон буданашон, яъне чӣ хел гӯем, маззаша чашем гуфта, якум бор истеъмол мекунанд. Пас аз ин, яъне одат, яъне мутобиқ мешаванд ба худи ҳамин тамоку. Барои ҳамин қадар дар одат ки даромад, онҳо бе тамоку зиндагӣ карда наметавонанд. Барои ҳамин қадар ҳар рӯз на камтар аз як қутии сигарет, яъне тамоку истеъмол мекунанд, яъне мекашанд. Барои ҳамин қадар вақте ки дар худи ҳамин тамоку навишта шудааст, навиштаҷо дорад, ки тамоку барои инсон зарар дорад, лекин чӣ хеле ки мо медонем, ҷомеаи мо инро дидаву дониста аз тамоку дасткашӣ намекунанд. Зарари дигараш агар аз ҷиҳати ба узвҳои организм бошад, ин метавонад, ки ҳам ба системаи маркази асаб таъсир расонад, ҳам ба маркази гардиши хун, ҳам ба системаи нафаскашӣ. Дар системаи нафаскашӣ бо чӣ зоҳир мешавад? Ҳангоми истеъмол намудани никотин вай метавонад, ки ба системаи мушакҳои суфтае, ки дар бронхҳои мо таъсир намояд ва онҳоро дар ҳолати ҳаяҷонангез андозад ва метавонад ба бемориҳое, ки бронхити сигоркаш ё ки бронхит курильщика мегӯянд, оварда мерасонад. Смолае, ки мо гуфтем, моддаи ғализе, ки аз вай ҷудо мешавад, бисёр таркиб оварда мерасонад ба бемориҳои саратонӣ, саратони шуш, саратони сурх рӯда, меъда оварда мерасонад. Дар системаи марказӣ, бар системаи гардиши хун бошад, вай метавонад, ки оҳиста оҳиста ба баландшавии фишори хун дар организм оварда расонад, дар хунрезии майнаи сар ва метавонад ба сактаи дил, бемории ишемияи дил ва сактаи дил оварда расонад. Пурсиш мекунем, ҳамо ҳамроҳи одамои тамокаш тадқиқот мегузаронем, баъзан саволҳои кунҷковона метиҳем. Оно гӯё фикр мекунанд, ҳамин хел ҷавоб медиҳанд, ки мо ҳаминда омӯхта шудагем ё ки як беи наметавониста бошем, ё ки бисёртар вай мекунанд, ки асабхаста мешавем. Дар вақти асабхастагӣ ҳад зиёд асабхастагида истифода мебарем. Боз такрорам мегӯм, ки элементҳое, ки дар дохили дуди тамоку ҳастанд, ана яъне ки зиёдтар торҳои асаба коста мекунанд, якбора монда мекунанд. Якбора ӯ ягон элементе надорад, ки асаби инсона ана оромӣ бибахшад. Дар тамоми олам истеъмоли тамоку як аз хатарҳои хеле калон барои саломатии инсонҳо мебошад. Ин омил ҳамасола сабабгори қариб марги 6000 одамон мегардад. Дар ҳар 6 сония аз таъсир ва истеъмоли тамоку тақрибан як нафар ба ҳалокат мерасад. Яъне аз 10 ҳолати фавт байни одамони калонсолу миёнасол якеаш бо сабаби таъсири тамоку дониста мешавад. Беш аз нисфи истифодабарандагони тамоку аз бемориҳое мефавтанд, ки пайдоишашон бо тамокукашӣ алоқамандӣ дорад. Як дона сигор дар баргирандаи 8 то 20 миллиграмм никотин аст, ки танҳо 1 миллиграмми он ҳангоми кашидани сигор дар бадан ҷазб мегардад. Никотин пас аз ворид шудан ба ҷараёни хун мустақиман ва сариъ ба мағз мерасад ва сипас дар тамоми бадан мунташир мегардад. Пас аз 10-15 сонияи фурӯ бурдани дуди сигор ба дарун, моддаи никотин ба мағзи сар мерасад ва нахуст мағзро карах карда оромиш мебахшад ва онро ба ин мавод мутод менамояд ва дар ҳолати идома пайдо кардани ин раванд мағзро карах намуда ва қувваи ҳофизаро суст ва фаромӯшхотирро ба бор меорад. Никотин сабаби дар хун зиёд шудани адреналин гашта ва заработи қалбро зиёд мегардонад ва инчунин сабаби коҳиши инсулини қанди хун мегардад. Маводи никотин дар хун чунон таъсири манфӣ дорад, ки калорияи бадани шахси солимро беш аз маъмул хоҳад сӯзонд ва шахси сигорӣ бинобар истеъмоли давомнокии он вазнашро кам менамояд. Ба марг оварда мерасонад дар он сурат, ки оно метавонад, ки таъсир расонад ба мушакҳои бофтаи рагҳои дил, метавонад ба сакта, инфаркт оварда расонад ва ҳамчунин метавонад ба дигар хунрезиҳое, ки дар организми мо дар ҳамаи узвое ки ҳастанд, метавонад оварда расонад. Лафзи русӣ активный, пассивный курильщик мегӯем, яъне ки нафарое, ки бисёр ҳассосанд, нафарое, ки бо дар атроф ҳастанд. Шахси тамокукаш вай худи ҳамон дуди тамокуро бевосита ба дохили шиш мегираду мебарорад. Ака бибинед, ки дар вақти вай дохили шиши инсоне, ки тамокуро истифода мебарад, ҳамон чӣ қадар дуде, ки вай дохили шиш нафас мекашад, фурӯ мебарад, ҳамон қадар дуд ворид шуд. А дар атроф будагиҳо вай шахсое ҳастанд, ки бевосита нафас кашида истоданд. Дар муҳити хона, фарз кунем, оила, зан, фарзандҳо, нафарҳои ҳамнишин, онҳо ҳамон тамоми дуде, ки дар ҳамон бино ҳаст, ҳамон қадар дуди ҳамон ғализи тамокуро, яъне ки дохили шиш мекунанд. Аз ин лиҳоз ана ҳатто тадқиқотҳо нишон доданд, ки аз шахси ҳамон тамокукаш дида нафарое, ки дар атрофш ҳастанд, зарараш зиёдтар ба онҳо мерасад. Дар асри 20 тамоку сабабгори беш аз 100 миллион ҳолати марги одамон гардида буд ва тибқи хулосаи олимону коршиносон, агар ин тамоюл нигоҳ дошта нашавад, чунин шумора то охири асри 21 ба 1 миллиард расиданаш аз эҳтимол дур нест. Вале мутаассифона имрӯзҳо ашхоси зиёде ба ин падидаи ногувор вобаста гардидаву онро бидуни андешаи солимии бунияи худ, солимии атрофиён ва тозагии муҳити зист истифода мебаранд. Албатта, истифодаи тамоку барои истифодабарандагон як санъати муайянеро талаб мекунад ва алалхусус бояд қайд кард, ки шароити аз ҳама беҳтар ин истифода набурдани тамоку аст. Дар мавридҳои ҳолатҳое, ки истифода бурда мешавад, шароит ва талаботҳои махсус зарур аст, ки тамокукаш аз он истифода барад. Масалан гирем, хусусан дар ҷойҳое, ки мардум ё ки шаҳрвандон бо таҳсил фаро гирифта шудаанд, бояд ки аз ин гуна маводҳо бояд дурӣ ва канорӣ ҷустанашон дар кор. Вақти истифодаи он ба муҳити зист, алалхусус партов аввал ба ҳавои атмосфера ба амал мебиёяд, ки аз ҳисоби процессҳои сӯзиш диоксиди карбон, ба миқдори ночиз ангидриди олтинкугирд, оксиди нитроген ва моддаҳои ҷисмҳои сахти муаллақ ба монанди хокистар ба муҳити зист ихроҷ карда мешавад, ба хусусан ба ҳавои атмосфера. Ва пас аз анҷом додани тамокукашӣ он қисме, ки барои полоиши сигор мавҷуд аст, ба муҳит партофта мешавад ва аз ин ҳолат ба он хотир, ки худи ҳамун қисми сигор, ки аз барои полоиш пешбинӣ шудааст, аз маводҳои синтетикӣ омода карда мешавад ва дар муҳити зист метавонад муддатҳои тӯлонӣ арзи вуҷуд дошта дар таркиби хок ҳазм нагардад ва ба ҳамин восита барои афзоиши растанӣ ва дигар ниҳолу буттаҳо халалдор мегардад. Ва ҷиҳати дигараш ин аст, ки аз ҳисоби на танҳо партов ба ҳавои атмосфера ва ифлосшавии замин, ҳатто ва таъсири бӯй метавонад ҳаёти солими мардумро халалдор намояд. Дар суҳбатҳову дар мушоҳидаҳое, ки мо дар ҷомеаи имрӯзи Тоҷикистон, махсусан дар шаҳри Душанбе мушоҳида менамоем, ин чиз дақиқ муайян мегардад, ки дар ҳақиқат ҷавонон на барои лаззат бурдан аз сигор, балки аз рӯи ҳавову ҳавас ба сигоркашӣ даст заданд. Ва ҳамин аст, ки дар муқоиса ба 10 сол, 20 соли қаблӣ, мувофиқ ба нишондодҳое, ки пешниҳод карданд, иттилоотҳои пешниҳод гашта, сафи махсусан ҷавонон ба сигоркашӣ афзудааст, мутаассифона. Яке аз хатари ҷиддии тамоку ва таъсири ногувори шахси тамокукаш ин таъсиррасонӣ ба муҳити зисту саломатии шахсони дар атроф буда, хусусан кӯдакон мебошад. Қариб нисфи кӯдакони кишварҳои олам дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва биноҳои пӯшидаи истифодаи умум ба воситаи нафаскашии ҳаво дуди ифлоси тамокуро фурӯ мебаранд. Тибқи ҳисобҳои оморӣ, танҳо дар соли 2004 28% марги кӯдакон ба ҳосилаи дуди тамоку алоқамандӣ дошт. Сигоркашӣ ба узви зан бисёртар таъсирбахш аст нисбат ба узвҳои мардҳо. Бесабаб ҳам моро ҷинси латиф наменоманд. Яъне вақте ки зан ҳомиладор аст ва шахс аз тамоку истифода мебарад, яъне худи нафастангӣ ҳамон зан ба вуҷуд меояд ва чӣ хеле ки мо гуфтем, ки токсин дорад, никотин доранд, яъне ба авҷёбӣ, яъне ба инкишофёбии худи кӯдак, яъне зарари ҷиддӣ дорад. Мумкин аст, ки кӯдак носолим ба вуҷуд ояд. Гуфтан мумкин аст, ки сигор яке аз омилҳои дар ҷомеаи муосир зиёд шудани кӯдакони нуқсондор ҳам шуда метавонад. Ва набояд мо фаромӯш бикунем, ки ҳар як донаи сигор нарх дорад, арзиш дорад ва духтарону писарон ба он маблағ пардохт мекунанд. Ва гоҳҳо вақте ки наврасону ҷавонони сигор дар дастро мебинем, андеша ба сар меояд: ӯ аз кадом маблағ инро харидорӣ кардагӣ бошад? Ва маҳз хароҷоти зиёдатӣ сабаби он мешавад, ки дар вақти надоштани маблағ наврасону ҷавонон даст ба ҷиноят ҳам зада метавонанд. Ҳамеша дар зеҳни мову шумо як суол мечархад: чаро инсон дидаву дониста ба саломатии худ, ба буҷаи оила, ба ноустувории табиат ва ба генофонди миллат бо бархе аз амалҳои ношоиста зарар мерасонад, дар сурате ки метавонад аз ҳама ин зараррасониҳо даст кашида манфиати хешро расонад? Воқеан ҳам чаро ин гуна аст? Барои инсон ва организми солими ӯ зарур аст, ки ҳар як лаҳза аз ҳавои тоза ва бидуни олудагиҳо нафас гирад. Қонунҳои алоҳидаи кишварҳо ва қонунҳои сатҳи байналмилалӣ оид ба таъмини муҳити зист ба ҳавои тозаи бидуни дуди тамоку боиси ҳифзи саломатии одамони истеъмолкунандаи тамоку гардида, новобаста аз танг кардани тиҷорати тамоку, шахсони сигоркашро ба ҳар роҳу восита водор месозанд, ки аз ин амали худ даст кашанд. Беш аз 1 миллиард инсонҳо ё 16% аҳолии ҷаҳон тавассути қонунҳои миллӣ оиди таъминоти муҳити зист бо ҳавои тозаи бидуни дуди тамоку ҳамаҷониба аз ҳосилаи дуди тамоку ҳифз гардидаанд. Албатта, пеш аз он ки вобаста ба таъсири сигор ва сигоркашӣ ба муҳити зист инҷо сухан ронем, пеш аз ҳама бояд як чизро изофа намуд, ки дар ҳақиқат ҳанӯз чанд сол муқаддам оид ба маҳдуд намудани сигоркашӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарори марбутаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расид ва ибтидо аз он солҳо то имрӯз якчанд чорабиниҳо вобаста ба коҳиш дод, яъне ки кам кардани ҳолати сигоркашӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда шуд. Ва ман фикр мекунам, ки албатта рӯ ба сигор овардан ё сигор кашидани махсусан ҷавонон. Албатта мо инҷо ман инҷо калонсолонро истисно мекунам, зеро ки рӯ ба сигоркашӣ овардани ҷавонон ин бисёр як падидаи манфӣ аст, падидаи бад аст. Вақте ки гап дар бораи процесси худи сигоркашӣ меравад, ин процесси сӯзиш ба ҳисоб меравад. Ҳангоми процесси сӯзиш бе истифодаи ҳаво, оксиген, сӯзиш сурат намегирад ва истеъмоли сигарет дар навбати худ сӯзондани сигарет як миқдори муайяни оксигени таркиби ҳаворо фурӯ мебарад ва дар натиҷа процесси сӯзиш ба амал мебиёяд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне бо аз соли 2010 қонун дар бораи маҳдуд кардани маҳсулоти, яъне ки истифодаи маҳсулоти тамоку қабул карда шуд ва бо таҳрири нав бо яъне ки соли 2018, 2 январи соли 2018 қонуни мукаммал, қонуне ки дар тамоми масалан ҳам истифодаи сигор дар ҷойҳои махсус, ҳам масалан яъне ки воридоти сигор, яъне ки тарзи мисол хариду фурӯши сигор, яъне ки маҳдуд карда шуд ба он хотир ки яъне ки ҷомеа солим бошад. Зеро яъне ки бақои давлат, пойдории давлат ин аз ҷомеаи солим яъне ки манша мегирад, сарчашма мегирад. Паҳлӯи дигаре ки инҷо бояд бигӯем, ин таъсири сигор ба муҳити зист аст. Албатта ҳамаи ин ҳаракатҳо, ҳамаи ин амалҳо ба муҳити зист бетаъсир намемонад ва муҳити зист ҳам муҳити ҳаво, ҳам муҳити об, ҳам муҳити замин, ҳам гирду атроф нафароне ки дар боғҳою дар кӯчаҳою дар гулгаштҳо сайру сайёҳат мекунанд, албатта роҳати онҳо, истироҳати онҳо халалдор мегардад ва бадтар аз ин хоҳем нахоҳем ба муҳити зист, ба атроф хуб таъсири манфии худро мерасонад. Дар ҳақиқат дуруст аст ки қариб ки ҳамаи тамокукашҳо, ҳамаи чилимкашҳо андеша доранд ки истифодаи тамоку, истифодаи маводҳои нашаовар, майнӯшӣ одамро аз ҳолати ногувори психологӣ мебарорад ва лаҳзае бошад ҳам ҳаловату оромӣ мебахшад. Набояд мо ба ҳисоб гирем ки ин лаҳза аст. Аз сигор, аз наша, аз майнӯшӣ ҳаловат бурдан лаҳзаҳои алоҳида аст ки вай боз аз нав меравад, ҷои онро ҳолати пештара ба худ мегирад. Хуб мешуд ки ба ҷои ин ҳар як одам ба худ дар майнаи худ, дар фикри худ қарор қабул кунад ки ин халосӣ аз вазъият нест, балки вазъиятро дигар кардан лозим аст, андешаю ақидаро дигар кардан лозим аст, то ки ҳам барои худ, ҳам барои атрофиён гуворо бошад ва ҳам барои беҳдошти моддию маънавии рӯзғор, маишат, муносибатҳои байни ҳамдигарӣ арзишманд бошад. Мо ҳеҷ вақт гуфта наметавонем ки сигор, наша, майнӯшӣ ин баромадан аз ҳолати мушкил аст. Ин якчанд лаҳза аст ки минбаъд вай ба одати таркнашаванда мубаддал мешавад ва тарк кардани он низ вақти зиёд, заҳмати зиёдро талаб мекунад. Одат кардан хеле тез ва осон ба вуҷуд меояд, лекин аз ин амалҳои ноҷоя баромадан, тарк кардан бисёртар мушкилотро ба миён меорад. Яъне пеш аз ҳама мо бояд ҷомеаро аз тамоку озод кунем ва ба ҳар як шахс бояд мо тавсия диҳем ки тамоку накашад. Агар тамокуро ҳам кашанд, мисол дар ҷойҳое ки алоҳидагӣ, ки дар он ҷо кӯдакон набошанд, занҳои омиладор набошанд ва шахсоне ки тамоку намекашанд. Сигоркаш як якбора наметавонад худро аз масалан ки сигоркашӣ дур кунад. Вай дар як рӯз 1.5-2 пачка сигор истеъмол мекунад. Вай метавонад ки оҳиста оҳиста бо ягон кори ҷисмонӣ, бо ягон чизи дигар машғул шавад. Хуб мебуд ба духтурони минтақа, ба онҳое ки ба ин сару кор доранд муроҷиат менамуданд, маслиҳати онҳоро қабул менамуданд. Аз ҳама роҳи осоне ки аз ино даст кашид, беҳтар мебуд ба ягон коре ки дилгир кунад, чизе ки ба маркази мо, системаи маркази мо асаби моро ором мекунад ва истифода мебурданд, нақстар мешуд ва бисёртар ба кори ҷисмонӣ, тарбияи ҷисмонӣ, давидан, Машқҳои ҷисмонӣ машғул мешудем, мо тез ба саломатии худро беҳбуд мебахшидем. Дар натиҷаи санҷиш олимону коршиносон собит намуданд, ки шахсе агар дар як рӯз аз 1 то 9 дона сигор мекашад, ҳадди ақал 4 соли умри худро кам мекунад. Агар истифодаи сигор дар як рӯз аз 10 то 19 дона ва зиёда аз он сурат гирад, сигоркаш аз умри худ 5-6 солро хоҳад бохт.